ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. дӯстон, дар имзо навор 13 та хона, квартира ва заминҳои фурӯш дорем. бародарон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки дӯстон чӣ хел хона ва квартира даркор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. бародарон, агар шумо мехоҳед хонаи фурӯшӣ доред, ки замин, квартира, ки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо, WhatsApp ва дигар чизои мо роя кунед. бародарон, мо дар видеои оянда реклама мекунем, пешкаш харидорон мекунем. дӯстон, курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 148 сомонӣ. мо бошад навору сар мекунем. бародарон, видеонавори моро падилиса кунен. хонаҳо ай 75 сомон сар мешаванд. дӯстон, то охираш тамошо кунед, ай нархои хона бохабар шавем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ғози Малик дар Хуросон. бародарон, дар 10 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ дорад. хона навсохта, бародарон, аз ремонти беҳтарин дорад, об свет дорад. дӯстон, ошхона, ҳуҷратхона, ҳамон гирди хона маҳкам ай, алова хонаи берунӣ, ҳамои берунӣ дорад. дӯстон азиз, гирди хона маҳкам ай, хона барои зиндагӣ кардан 100% тайёр ай, бе ягон камбудӣ. нархаш бародарон 110 000 сомон ай. бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон бо арзон мекунем. гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо ай, WhatsApp ҳам дорад. агар кадомитон харидор бошен, маълумоти бештар ҳам метавонед аями ака гирен. дӯстон, бошад наворуно давом медиҳем. мегзарем ба деюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Сино, Зарафшон. бародарони азиз, як хонага квартира дар 14 ошина қарор дорад, 44 квадратный метр ай, об светаш гузаронага. бародарони азиз, чизошон уже хона без ремонтай, коробкай, новостройкай, кадомитон мехарен, ремонтчахтон мекунен. нархаш 140 000 сомон ай, кадоми харидори аниқай, бо арзон мекунем. гуфтагаи соҳибаш яъне бо муомила дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо ай, дигар маълумоти пураша метавонен гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ мо дӯстон дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, дар пеши варзишгоҳ. дӯстони азиз, як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 39 квадратный метр ай, об свет дорад. дӯстони азиз, ремонтуш нопрай. бародарони азиз, ремонтшахтон мекунен. хона изодатнома добра гуфтага ай, комиссияи давлати гузаштагӣ, яъне ки шиносномаи хона ҳаста, техникӣ ҳамаш тайёр ай, об свет, канализатсия дорад. бародарон, ҳуҷҷатош 100% ай. хай дигар маълумотша мегирем. бародарон азиз, 39 квадратный метр ай, нархаш 112 000 сомон ай, бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон мекунем. дӯстон, рақамошон дар рӯи экрани шумо. бародарон, кадомитон харидор бошен, дигар маълумотша метавонен гирен. агар шумо мехоҳед квартираи фурӯшӣ доред, ки хона, замин ё квартира ё ягон мошин, бародарон, барои реклама кардан хоҳед, агар дар номерои имо, WhatsApp роя кунем, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем дӯстон ба чорум замини фурӯшӣ. замини ҳавлигӣ, бародарони азиз, барои хона кардан қарор дорад дар ноҳияи Вахш дар шаҳри Бохтара. бародарони азиз, 6 сотиқ замини холия дӯстон барои хона кардан тайёр ай. нархаш 50 000 сомон ай. маълумоти бештарш ай соҳибаш мегирем. бародарони азиз, ай Бозори Ҳоҷи Шариф я 7 км усталак ай, гуфтага хона дар лави дайро ай. рақамошон дар рӯи экрани шумо. бародарони азиз, кадомитон хоҳиш карда буданд ки замин намехоҳед ё бибинам, марҳамат, метавонед дигар маълумотша гирен. дӯстон, лайкотона дариқ надорем. бародарони азиз, дар видеонавори мо лайк кунед ва кадомитон обуна нашуда бошед обуна шавен. як рӯз пас видеои нав бародарон пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем дӯстон ба панҷум квартираи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон, ин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 52 квадратный метр ай, яки хонара документа кардан мешавад. дар Гулистон қарор дорад, об светаш ҳаза, ремонт надорад. дӯстони азиз, ремонтчахтон мекунен. нархаш 188 000 сомон ай, бо кадоми харидори аниқай гуфтагай бо арзон мекунем. 52 квадратный метр бародарони азиз, метавонед ки секомната ҳам кунен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. кадомитон аз шаҳри Ваҳдат квартира хар бошед, метавонед дигар маълумотша гирен. мегзарем бародарон ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ мо бародарон дар ноҳияи Фархор дорад, 3 турдиев. ҳамин хеле маълумот бародарони азиз, дар райони Фархор 5 сотиқ замин ай, 3 дар хона кардагӣ аст, об свет дорад, гирди хона маҳкам ай, дарахтҳои мевадиҳанда ам дорад. дӯстон, ошхона, ҳуҷратхона, ҳамон ҳамаша дуруни хонада кардагӣ ҳаст. гуфтагаи соҳибаш баъния дуруни хонада дорад. нархаш 150 000 сомон ай, бо кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем. гуфтагай ё маълумотша дӯстон худтон мегирен. рақамошон дар рӯи экрани шумо. маълумоти бештар бародарон айхчон гирен.
бошад навормо давом медиҳем дӯстон. лайкотон аз шумо хоҳиш мекунем, дар ягдор лайкотон намонем бардорини азиз. як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. мегзарем дӯстон ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшимо дӯстони азиз дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 34 микрорайона бардорини азиз. саколни этажа бардорӣ, якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 40 квадрати метра метавонем ки хонара до комнатага кунен мешавад дӯстон. об свет дорад, ремонтиш нопуррай бардорини азиз, я абой пабой хеле хучуна дикаша хитон мекунен дӯстон. нархш 185,000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай наличи сум дорад, бо арзон мекунем гуфтагиай. хона дар якум этажа дӯстон. маълумоти бештарша метавонед ай ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат бардорем ки хоҳиш карда буданд ки ай шаҳри Хуҷанд квартира монед шумо варианти хуб. мегзарем дӯстон ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини навбатии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар чорбоғ бардоред, дар варзоб. 4 сотиқ замина дӯстон, яъне ки фундаментои чанд дар хона рехтаги қариб 4-5 дар хона барои фундаментш рехтаги, фундаменти деэтажа кардагиай. проекти нағзай дӯстон, фундаменти бақувват бо арматур рехтагиай. нархш бардорон 75,000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, бо арзон мекунем гуфтагиай, яъне ки муомилаи хуб дорад дӯстон. деҳаи чорбоғ гуфтагиай. ҳамин маълумот рақамошро дар рӯи экрани шумо кадом метавонед харида бошед. дигар маълумоти пурраша метавонед хитон гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшимо дӯстон дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад, дар пеши бозори нав дӯстон. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 40 квадрати метри бардорини азиз. об светаш гузарондагиай, без ремонта коробка бардорини азиз. ремонтча фармош бормадагиай, метавонем ки сар кунем ремонтча дӯстон. дар пеши дом мактаб, садик, раҳи калон, парк ва дигар чиҳо ҳаста гуфтагиай, магазин. нархаш дӯстон 160,000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтагиай, бо арзон мекунем. бо телефон савдо намешавад, кадоми харидори аниқай биен дома пеш бинен, баъд савдо мекунем гуфтагиай. марҳамат. мегзарем бардорон ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ мо бардорон хонаи деэтажаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар гулбута бардорен азиз. дар 1 сотиқ замин 3 дар хона дорад бардоред. хона деэтажа, ремонти беҳтарин кардагиай, об свет ҳаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш дар дарунш кардагиай дӯстон. нархаш 245,000 сомона бо кадоми харидори аниқ боша бардорон. рақамошон дар рӯи экрани шумо хад дигар маълумот ча мегирен. нашуд арзон ягон чӣ гуфтаги неста, яъне ки хона беҳтарин бардорин азиз. марҳамат, дигар маълумот ча гирем бардорин азиз. агар нагуфтанам як бор такрор шавад, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред ки замин, квартира, мошин ягон чиз бардорон барои реклама кардан, дар имои мо ё ки дар ватсап мо рӯи экран бардорин азиз, мо дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба 11ум квартираи фурӯшӣ. 11ум квартираи фурӯшӣ мо дӯстон дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад, дар Шамсиддин Шоҳин, дар пеши стадион дӯстони азиз. доми нав кардагиай, дом навай. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 35 квадрати метра, не ки метавонем ки хонара до комнатага ҳам кунем бардорини азиз. об свет дорад, ремонти беҳтарин кардагиай бардорини азиз. ремонтош хубай. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳаста бардорини азиз. хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад, ягон чизша намегиранд. кадоми харидори аниқай бардора, бо дигар маълумотча хайхтон мегирен. нархаш 175,000 сомонай. кадоми наличи мехара гуфтагай, биен хонаро ай пеш бинен, бо савдо мешавад гуфтагай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, дигар маълумоти пурраша метавонен хитон гирен. мегзарем дӯстон ба 12ум хонаи фурӯшӣ. 12ум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон дар ноҳия бобоҷон ғафуров қарор дорад, дар пеши бозори бунёдкор дӯстон. дигар маълумотша хай хитон мегирен. дар 5 сотиқ замин дар хона кардагиай дӯстон. хона проекти нави замонавиай, об светш дариҷа ҳастай дӯстон, яъне ки ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш дар дурунш кардагиай бардорон. ремонтош нопуррай бардорен, дар тридашам мечаспонен, шикатур мекунен. хона бо ғишти пухта бардоштагиай, проекти хубай. нархаш 210,000 сомона бардорин азиз. хона бо алишам мешавад. хона бо ягон квартира кати ё ки ба ягон мошинам алиш мешавад гуфтагиай сӯбаш ки вариантона пешниҳод кунен. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, дигар маълумоти пурраша метавонен
ай ҳами ака гирен марҳамат. мегзарем дӯстон ба 13-ам хонаи фурӯшӣ. 13-ам хонаи фурӯшӣ бардон дар ноҳияи Данғара қарор дорад, дар пеши роҳи ғиҷова гуфтаги ҳамин хеле маълумот. дар 6 сотиқ замин 3 дар хона кардаги сохтмони хона нопурраи бардорини азиз 6 сотиқ замин дорад. об сифаташ ҳаста дар ина дӯстон ҳамсоя зиндаги кардасан ҷош ҷои соз гуфтаги соҳбаш хайбун намедонем бардорини дигар маълумотшам мегирен. нархш 75,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунад гуфтаги сохтмони хона нопурраи дӯстон дар тезаш ахтон мечаспонед, дигар корош ахтон мекунед, шикатор пукатор медонед зиндагӣ мекунен. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон, дигар маълумоти пурраша метавонед гирен. ин буд 13 хонаи фурӯшимо. то видеои оянда.